салом ба ҳамаи бинандагон ва мухлисони ҳамешагии СМТ онлайн. Инак мо видеое омода намудаем ки шумо пурра метавонед аз нархи бозор огоҳ шавед. Ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. 50 килограмм орди дастархон аз 370 сомонӣ. 5 литр равғани растанӣ аз 130 сомонӣ. 1 килограмм сабзӣ аз 4 сомонию 40 дирам. 1 килограмм картошка аз 4 сомонӣ. 1 килограмм пиёз аз 5 сомонӣ. 1 килограмм шакар аз 15 сомонӣ. 1 килограмм қанди сафед аз 18 сомонӣ. 1 килограмм чойи кабуд аз 26 сомонӣ. 1 килограмм макарон аз 15 сомонӣ. 1 литр шир аз 10 сомонӣ. 1 килограмм гӯшти гӯсфанд аз 68 сомонӣ. 1 килограмм гӯшти гов аз 64 сомонӣ. 1 килограмм гӯшти мурғ аз 49 сомонӣ. 1 килограмм гӯшти моҳӣ аз 25 сомонӣ. ба якояки шумо саломатӣ ва зиндагии осударо хоҳонем. ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед, то аз дигар видеоҳои ҷолиби мо бохабар бошед. дар шаҳр фикру дархостҳоятонро ба мо равон кунед. шумо метавонед ҳар рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе аз нарху навои бозор дар канали мо огоҳ бошед. пас бо мо буданро фаромӯш насозед.